drums are drumming, game is coming. We're waiting, celebrating, hold a standing, yo. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. мо айни ҳол дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки беҳад дар ин мавзӯъ саволҳо аз ҷониби тамошобинон бисёр ба мо пешниҳод мешаванд, гарчанде ки аллакай мо як бор ё ки ду бор дар ин мавзӯъ суҳбат карда гузаштем, вале аз сабабе ки ҳар рӯз дар канали мо тамошобинои нав обуна мешаванд, ба ҳамин хотири ҳаваё мо хостем як бори дигар суҳбат кунем дар ин мавзӯъ. Мавзӯъ оиди оё парвозҳо миёни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон баста мешаванд ё ин ки не, ё ки дар Федератсияи Россия карантин мешава шахсиятҳое ки аз Тоҷикистон рафтаниянд рафта метавонанд ё ин ки не. ҷавоб ба анами ҳарду савол дар ирӯза наворим мо. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аллакай аз ҷониби Федератсияи Россия намояндаи ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омад ва бо раиси шаҳри Душанбе мулоқот баргузор гардониданд ва дар мулоқот низ оиди зиёд гардонидани парвозҳо суҳбат карданд. Ширкати Софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Агар ки парвозҳо баста карда мешуд ё ки тасмим мегирифтанд ки парвозҳоро баста кунанд, мулоқот махсус оиди парвозҳои мунтазам зиёд карданаш гузаронида намешуд ва ин шаҳодат ба он метиҳад ки парвозҳо маҳкам намешаванд ва рӯз то рӯз зиёд мешаванд. Ва як чизи дигара қайд карданем ки бисёре аз нафарҳо мегӯянд ки мо чипта харидорӣ кардагием, 10 рӯз 20 рӯз пас парвоз дорем. Оё чӣ мешавад, билетҳои мо парвоз мекунем ё ки намекунем? Бародарони азиз, ҳамарӯза аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвозҳо ба анҷом расидааст. ҳар рӯз агар ба ҳисоб бигирем то 7-8 парвоз ба Федератсияи Россияра муқаррар шудагиай аз Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, аз Кӯлоб ва махсус аз шаҳри Душанбе ҳар рӯз 5 парвоз шудааст. Парвозҳои мунтазам ва парвозҳои чартерӣ ҳамаш дар умум 5 парвоз мешавад ҳар рӯза аз шаҳри Душанбе ба Москва, аз шаҳри Душанбе Санкт-Петербург ва аз шаҳри Душанбе ба Калининград, аз шаҳри Душанбе ба Самара ва боз аз шаҳри Душанбе ба Сочи. ин 5 парвозе ки мо айни ҳол гуфтем, танҳо ҳамарӯза аз шаҳри Душанбе ба ҳамин шаҳрҳое ки мо номбар кардем муқаррар шудагӣ ҳастанд парвоз мекунанд ва ғайр аз ин боз ҳамарӯза аз шаҳри Хуҷанд бо ширкати ҳавопаймоии Уральский авиалинии ё ки Северный ветер парвозҳо низ муқаррар шудагӣ ҳастанд. ҳар рӯз 2-3 парвози дигар аз шаҳри Хуҷанд ба Федератсияи Россия муқаррар шудагиай. ва ё ки мегирем аз шаҳри Кӯлоб низ ҳамчунин ширкати ҳавопаймоии Северный ветер ва Ютер низ парвозҳои худшона ба анҷом расонидастанд. бародарони азиз, ба ҳамин хотир агар аз ягон ҷое ки фаҳмида бошед ки парвозҳо баста мешаванд ё дигар чиз, ин гапҳо айни ҳол асос надоранд ва агар ки оиди баста кардани парвозҳо ягон ахбороти аниқ ва дақиқ кишид, ҳатман мо ба шумо пешниҳод мегардонем, вале хушбахтона айни ҳол аз ҳама ҷои Тоҷикистон парвозҳо муқаррар шудагӣ ҳастанд, парвозҳои мунтазам ба Федератсияи Россия ва парвозҳои чартерӣ низ муқаррар шудагианд, мусофирора интиқол додастанд. Як бори дигар хотиррасон мекунем ки оли на Федератсияи Россия ва на Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтагӣ нестанд барои баста кардани парвозҳо ва оиди карантин дар Федератсияи Россия низ ҳамчунин президенти Федератсияи Россия Владимир Путин
дар суҳбати худаш, яъне дар суҳбати онлайни худаш қайд намуд ки ягон намуд карантин дар сартосари Россия ба қайд гирифта шудагӣ нест, оли яъне ки пурзур кардагӣ нестанд, маҳдудиятҳо ворид кардагӣ ҳастанд, вале дар баъзе ҷоҳо дар сартосари Федератсияи Россия низ карантин шудагӣ нест. тамошобинони азиз, умедвор ҳастам ки хуб дарк карден ва фикр мекунам ки дар ҳамин мавзӯъ савол пешниҳод нашава, бо хубтар мешава, чунки аллакай ба фикр ми бори сеюмае ки мо оиди ҳамин суҳбат кардастем ки парвозҳо то ҳол ягон қарор биромадагӣ нестай барои баста шуданаш, ҳама метавонад ки билет бигираву ба Федератсияи Россия интиқол ёбанд. Ва мегзарем ба қисми як ахбороти дигармон. Оиди Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон протоколи марзиро имзо карданд. мулоқоти намояндагони се кишвар дар Фарғонаи Узбекистон баргузор шудааст. музокироти навбатӣ дар Қирғизистон дар нақша аст. ҳайати ҳукумати Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон масоили марзиро баррасӣ карданд. гуфта мешавад ки вохӯрӣ дар Фарғона баргузор шудааст. ҳайатҳо дар бораи ҷойгиршавии нуқтаи пайвастшавии сарҳади давлатии се кишвар табодули назар карданд. тафсилоти дигари ин мулоқот ифшо нашудааст. гуфта мешавад ки мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ сурат гирифтааст. дар натиҷаи ин дидору мулоқот протоколи дахлдор имзо шудааст. инчунин қайд намуданд ки ҷаласаи навбатии ҳайатҳои ҳукуматӣ дар қаламрави Қирғизистон баргузор мешавад. ёдрас мешавем ки рӯзҳои 28 ва 29 июн президенти Қирғизистон Содир Ҷаборов бо сафари расмӣ ба Душанбе омада буд. дар ин сафар кишвардор бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дидору мулоқот кард. дар пайи музокироти сатҳи олиҷонибҳо 4 санади ҳамкорӣ имзо карданд. ҳамчунин дар ин музокирот аломатгузории 32 километри дигари марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон мувофиқа шуд. яъне дар ин сафари президенти Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон оиди масоили марзӣ низ мулоқот гузаронида шуда буд. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволои дигар дошта бошен, дар комментария саволотона пешниҳод кунен ва дар канали мо обуна шудана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.